салому дуруд ба шумо шунавандагони азиз. нашри навбати хабарҳои рӯзро мустақиман бо таҳвилоти тоҷикистон ва ҷаҳон аз студияи марказии радиои муҳоҷир мешунавед. имрӯз 7 майи 2020 сол аст. имрӯз президенти ҷумҳурияи тоҷикистон эмомалӣ раҳмон ва президенти ҷумҳурияи исломии эрон ҳасани рӯҳонӣ гуфтагӯи телефонӣ анҷом доданд. сарони ду давлат дар бораи афзоиши тамоилҳои таҳдидҳои муосир ба амнияти ҷаҳонӣ ва минтақавӣ табодули назар намуда, мавзӯи буҳрон дар иқтисоди ҷаҳонро дар шароити паҳншавии глобалии пандемия аз коронавируси навъи COVID-19 мавриди муҳокима қарор доданд. хабар медиҳад дафтари матбуоти президенти ҷумҳурияи тоҷикистон. дар ин замина ҷонибҳо ба ҳамдигар дар бораи чораҳо ва иқтидомоти амалии ҳукуматҳои ҳарду кишвар дар мубориза бар зидди пандемия хабар доданд. президенти тоҷикистон ба мардуми дӯсти эрон суханони ҳамдардӣ ва дастгирӣ изҳор намуда ба ҳама беморон шифо ёфтанро таманно кардааст. президенти эрон омодагии худро барои кӯмак ба тоҷикистон аз ҷумла ирсоли таҷҳизот, мутахассисон ва доруборӣ изҳор доштааст. тибқи иттилоъ медиҳад дафтари матбуоти раисҷумҳур. ҷонибҳо инчунин баъзе ҷанбаҳои муносибатҳои дуҷонибаи тоҷикистону эронро муҳокима карданд. аҳамияти андешидани чораҳои зарурӣ барои кам кардани таъсири манфии пандемия ба рушди иқтисодии ду кишварро таъкид доштанд. сарони ду давлат ба густариши ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ изҳори ҳавасмандӣ намуда, изҳори умед карданд, ки ҷаласаи навбатии комиссияи муштараки байни ҳукуматӣ оид ба ҳамкориҳои иқтисодӣ, тиҷоратӣ, техникӣ ва фарҳангӣ тибқи нақша баргузор мегардад. дар ҳамин ҳол тибқи гузориши расонаҳо дар ҷумҳурияи исломии эрон теъдоди мубталоён ба коронавирус аз марзи 100 000 нафар гузаштааст. танҳо дар давоми рӯзи гузашта дар ин кишвар 1680 ҳолати нави сирояти навъи вируси COVID-19 ошкор шудааст. аз давраи сарзадани пандемия 6418 эронӣ қурбони вируси COVID-19 шуданд, ки аз ҷумла 78 нафари онҳо дар давоми 24 соати ахир фавт карданд. тибқи маълумоти расмӣ 81587 нафар аз ин беморӣ дар эрон шифо ёфтанд. қаблан президенти эрон ҳасани рӯҳонӣ гуфта буд, ки вазъи эпидемиологӣ дар кишвараш мӯътадил шудааст, аммо ҳадиақал чанд моҳи дигар лозим аст то бо коронавирус ғолиб шаванд. шумо таҳвилоти тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман шунида истодаед. додситонаи генералии тоҷикистон ҳушдор медиҳад, ки онҳое ки дар кишвар ба паҳн кардани овозаҳои бардуруғ ва ҳам миёни сокинон машғуланд, мутобиқи қонунгузорӣ ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешаванд. хабар медиҳад дафтари матбуоти додситонаи генералии ҷумҳурияи тоҷикистон. гуфта мешавад, ки шаҳрвандони ҷумҳурӣ метавонанд дар сурати дарёфти хабаре, ки дар бораи паҳн кардани овозаҳои бардуруғ ва тахминҳои боварнокунанда дар бораи вазъи мубориза бо пандемияи коронавируси навъи COVID-19 дар тоҷикистон ба ин ниҳод муроҷиат кунанд. прокуратураи генералӣ мегӯяд, ки овозаҳо дар бораи зиёд шудани фавт аз вируси COVID-19, болоравии нархҳо дар бозорҳои кишвар, нарасидани молҳои зарурии тиббиву хӯрокворӣ дар ҷумҳурӣ ва баста шудани роҳҳо ба минтақаҳои кишвар беасосанд. ба шаҳрвандон пешниҳод мегардад, ки дар сурати рӯбарӯ шудан бо норасоии доруву дармон дар муассисаҳои тиббӣ, саривақт кӯмак накардани табибон, норасоии доруҳо дар дорухонаҳо ва ё аз арзиши муайян гардида бар зиёд фурӯхтани доруҳо аз ҷониби фурӯшандагони дорухонаҳо ва ё дигар мушкилоте, ки дар ин шабу рӯз дар самти соҳаи тандурустӣ дида мешавад, метавонанд ба додситонаи генералӣ саривақт муроҷиат кунанд. барои саривақт расидагӣ кардан ба мушкилоти шаҳрвандон телефони боварии 235 11 11 шабонарӯзӣ фаъол аст. ба ин шумора навбатдори раёсати арзу шикоятҳои додситонаи генералии ҷумҳурияи тоҷикистон ҷавоб хоҳад дод. тайёраи ширкати ҳавопаймоии Somon Air шаби 6 ба 7 майи соли ҷорӣ кӯмакҳои ба шаҳрдӯстонаи ҷумҳурии Ҳиндустонро, ки аз лавозимоти тиббӣ ва доруворӣ иборат буд, ба Душанбе овардааст.
дар ин зимн дафтари матбуоти раиси шаҳри Душанбе хабар медиҳад. дар тайёра ширкати фармасевтии Орион Фарм бо супориши шаҳрдории Душанбе Рустами Эмомалӣ аз шаҳри Деҳлии Ҳиндустон як қатор маводҳои дорувории харидорӣ вориди Душанбе кард, ки ҳама маводҳои доруворӣ овардашуда аз ҷумла кӯмаки башардӯстонаи ҳукумати Ҳиндустон ва маводҳои дорувории харидоришуда аз ҷониби ширкати Орион Фарм ба беморхонаҳои пойтахт тақсим мегардад. дар хусуси кӯмаки башардӯстонаи ҳукумати Ҳиндустон ва ё харидории лавозимоти тиббию доруворӣ аз ҷониби ширкати Орион Фарм маълумоте аз ин бештар дода намешавад. шашуми май шӯрои иҷроияи хазинаи байналмилалии асъор пешниҳоди 189.5 миллион доллари амрикоиро ба Тоҷикистон тавассути механизми тезонидани қарздиҳӣ тасдиқ кард. хабар медиҳад департаменти иттилооти ҷамъиятии ин ташкилот. қайд карда мешавад, ки ин маблағҳо барои қонеъ кардани эҳтиёҷоти таъҷилӣ барои маблағгузории тавозуни пардохт ва буҷаи марбут ба пандемияи навъи COVID-19 истифода мешаванд. пандемия ба Тоҷикистон зарари калони гуманитарӣ ва иқтисодӣ мерасонад. бо мақсади нигоҳ доштани суботи макроиқтисодӣ ҳукумат барои баландбардоштани хароҷоти соҳаи тиб, таҳкими ҳифзи иҷтимоии гурӯҳҳои осебпазир ва корхонаҳо чора меандешад. қайд карда мешавад дар гузориш. хазинаи байналмилалии асъор боварӣ дорад, ки пешниҳоди ин кӯмак ба пешгирӣ кардани паёмадҳои ҷиддии иқтисодӣ, зиндагии мардум ва нигоҳ доштани имконоти пардохтпазирии буҷети давлатӣ барои хароҷоти таъҷилии тиббӣ ва иҷтимоӣ марбут ба вируси навъи COVID-19 кӯмак хоҳад кард. пас аз муҳокима дар шӯрои иҷроия, ҷаноби Таодҷан, муовини дабири хазинаи байналмилалии асъор гуфт, ки пандемияи COVID-19 ба Тоҷикистон оқибатҳои ҷиддии гуманитарӣ ва иқтисодиро дар пай дошт ва барои ин кӯмакҳо мо бояд ба ин кишвар ҳарчи зудтар ва бештар сари вақт кӯмак кунем. қаблан вазири молияи ҷумҳурии Тоҷикистон Файзиддин Қаҳорзода ба хабарнигорон гуфта буд, ки хазинаи байналмилалии асъор ба кишвар қарзи дарозмуддати имтиёзнокро бо фоизи сифр пешниҳод мекунад. шумо нашри инсоатаи хабарҳои рӯзро мустақиман шунида истодаед. гурӯҳи аввали беморони шифоёфта аз бемории шуш ба истлоҳи рӯси пневмония аз беморхонаи шаҳри Хуҷанд ҷавоб дода шуданд. хабар медиҳад дафтари матбуоти раиси вилояти Суғд. гуфта мешавад, ки ин беморон бо нишонаҳои илтиҳоби шуш 2 ҳафта қабл бистарӣ шуда таҳти муроқиби табибон қарор доштанд. ташхисҳои такрорӣ нишон дод, ки беморон шифо ёфтанд ва вазъи саломатии онҳо имкон медиҳад, ки аз беморхонаҳо мураххас шаванд. нафароне аз беморхона ҷавобшуда сокинони шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд мебошанд. қайд кардан ба мавриде аст, ки то имрӯз 94 нафар сокинони шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар беморхонаҳои вилоят бо нишонаҳои илтиҳоби шуш бистарианд, ки табибон вазъи саломатии беморонро қаноатбахш гуфта, бемории онҳо дар ҳолати дараҷаи миёна қарор дорад, ки имкони ба пуррагӣ шифо ёфтани беморон мавҷуд аст. дар ҳамин ҳол тибқи маълумоти вазорати тандурустӣ дар Тоҷикистон рӯзи 6 май 86 ҳолати нави сирояти коронавирус ба қайд гирифта шудааст. ҳамин тариқ шумораи умумии гирифторони ин вирус дар кишвар то ба ҳолати дирӯз, яъне 6 майи соли 2020 ба 379 нафар расид. инчунин қайд мегардад, ки марги 8 нафар беморон аз сирояти вируси COVID-19 ба қайд гирифта шудааст. тибқи иттилои вазорати тандурустӣ дар давоми як рӯзи охир 246 нафар дар ҳолати қаноатбахш аз муассисаҳои тиббӣ ба хонаҳояшон ҷавоб дода шуданд. додгоҳи ноҳияи Чермушинский шаҳри Москав ҳукми боздошти пешакии шаҳрванди Тоҷикистон Кароматулло Ҷабборовро то 2 моҳи дигар тамдид кард. мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Русия амалкарди Кароматулло Ҷабборовро, ки дар дохили метрои Москав саҳнаи шӯхиомезе дар мавриди вируси корона карда буд, аз рӯи кодекси ҷиноятии Федератсияи Русия моддаи 213 авбошӣ тафтиш доранд.
بازداشت پیشکی کرامت الله جبارов با سنه 8 فوریه راست می‌آید. در اول مقامات تفتیشاتی پرونده جنایتی را در نسبت شهروند تاجیکستان کرامت الله جبارов از روی قسم 1 ماده 213 کدکس جنایتی فدراسیون روسیه باز نموده بودند، ولی بعدا قسم 1 ماده 213 کدکس جنایتی را به قسم 2 همین ماده عوض کردند که این جزا را برای عیبدار شونده در صورت اثبات گناهش وضع‌تر می‌کند. حالا دادگاه بازداشت پیشکی عیبدار شونده کرامت الله جبارов را تا سنه 8 ایول سال جاری دراز کرد. تفتیشات در نسبت کرامت الله جبارov از روی قسم 2 ماده 213 اوباشی کدکس جنایتی فدراسیون روسیه ادامه دارد. در صورت اثبات گناه کرامت الله جبارov را از جریمه هنگفت تا به 7 سال زندان تهدید می‌کند. سامیان عزیز، شما نشر نوبتی خبرهای روز را مستقیما شنیدید. برنامه‌های دیگر رادیو مهاجر ادامه دارد. ما را همراهی کنید. سلامت باشید.